фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи даъват намудани иҷлосияи якуми ғайринавбатии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати шашум мутобиқи моддаи 52 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. иҷлосияи якуми ғайринавбатии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати шашум 24 августи соли 2022 дар шаҳри Душанбе даъват карда шавад. ба баррасии иҷлосияи якуми ғайринавбатии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати шашум масъалаҳои зерин пешниҳод карда шаванд. тасдиқи фармонҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифа озод ва ба вазифа таъин намудани муовини якум ва муовинони раиси Бонки Миллии Тоҷикистон, интихоб ва бозхонди раисони кумитаҳо ва ворид намудани тағйирот ба ҳайати кумитаҳои маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 17 августи соли 2022. 17 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳоеро ки ба вазифаҳои пурмасъули вазорати корҳои дохилӣ таъин гардиданд ба ҳузур пазируфтанд. бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии тоҷикистон, муовинони вазири корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон, сардорони раёсатҳои вазорати корҳои дохилӣ, сардори раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилӣ, сардорони шуъбаҳои корҳои дохилии ноҳияҳои восеъ, Сангвор, Мурғоб ва Варзоб аз ҳисоби кадрҳои соҳибтаҷрибаву тахассусманд таъин гардиданд. зимни мулоқот президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз авзои минтақа ва ҷаҳон таъмини волояти қонун, мубориза бар зидди ҳама гуна қонуншиканиҳо, пешгирии қочоқи маводи мухаддир, силоҳ ва дигар ҷиноятҳои фурӯмилӣ ёдовар шуда таъкид намуданд ки кадрҳои ҷавону болаёқат вобаста ба таҳдиду хатар, ҷиноятҳои замони муосир ва мубориза бо ҳама гуна зуҳуроти террористиву экстремистӣ пайваста омӯзанд ва бо истифода аз технологияи муосир сатҳи донишҳои тахассусии худро боз ҳам баланд бардоранд. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон озод намудани Толибзода мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Толибзода Фирдавс Назримат бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон озод карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 17 августи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон озод намудани Накҳатзода мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Накҳатзода Моҳбону Киромиддин аз вазифаи муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон озод карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 17 августи соли 2022. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 17 августи соли 2022 дар бораи аз вазифаи ректори муассисаи байнидавлатии таҳсилоти олии донишгоҳи Славянии Тоҷикистон Россия озод намудани Хоҷазода ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Хоҷазода Тоҳир Абдулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ректори муассисаи байнидавлатии таҳсилоти олии донишгоҳи Славянии Тоҷикистон Россия озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 17 августи соли 2022 дар бораи аз вазифаи директори генералии ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ озод намудани Билолзода
ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Билолзода Умедҷон Ҳайдар аз вазифаи директори генералии ҷамъияти саҳумии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 17 августи соли 2022 дар бораи аз вазифаи директори муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат озод намудани Исмоилзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Исмоилзода Зинатулло Бурҳон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 17 августи соли 2022 дар бораи аз вазифаи муовини сардори саридораи бойгонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Абдулло. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Абдулло Маъруф Баҳрӣ аз вазифаи муовини сардори саридораи бойгонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини якуми раиси Бонки Миллии Тоҷикистон таъин намудани Толибзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Толибзода Фирдавс Назримат муовини якуми раиси Бонки Миллии Тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 августи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон таъин намудани Назирӣ. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Назири Гулбаҳор Назир муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 августи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон таъин намудани Шарифзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Шарифзода Фирӯз Ҳомиддин муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 августи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон таъин намудани Салимзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Салимзода Алиҷон Абдуҷалол муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 августи соли 2022. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 17 августи соли 2022 дар бораи муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Насимзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Насимзода Акбар Ғиёс муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 17 августи соли 2022 дар бораи муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Муборак Қадамзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Муборак Қадамзода Абдураҳмон Назархон муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 17 августи соли 2022 дар бораи ректори муассисаи байнидавлатии таҳсилоти олии донишгоҳи Славянии Тоҷикистон Россия таъин намудани Файзулло. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Файзулло Машраб Қурбоналӣ ректори муассисаи байнидавлатии таҳсилоти олии донишгоҳи Славянии Тоҷикистон Россия таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.
қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 17 августи соли 2022 дар бораи директори муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат таъин намудани Шарифзода ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Шарифзода Саид Мукаррам Ислом директори муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.